Иззатамон ба боздоштгоҳи муваққатӣ интиқол дода шуд. Самарқанд 15 рӯзи ҳабс барои таълими Қуръон. 5 шаҳрванди Тоҷикистон дар Москва маҳкум шуданд. фаъоли ҳуқуқи башарӣ боздоштшуда Иззатамон аз боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба СИЗОи рақами 1 Вазорати Адлияи Тоҷикистон интиқол дода шуд. Як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 1 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ки интиқол 31 май сурат гирифт ва акнун Иззатамон то охири тафтишот дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигоҳдорӣ мешавад. додгоҳ қаблан муҳлати ҳабси Иззатамонро дар ҳабс то охири моҳи июли соли равон тамдид карда буд. ёдрас мекунем, ки 25 март пас аз нопадид шудани ҳимоятгари ҳуқуқи башар дар Москва, 27 март Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон расман аз боздошти Иззатамон дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе бо гумони қаллобӣ хабар дод. боздошти як ҳимоятгари ҳуқуқи тоҷик боиси тундбоди хашм дар ҷомеаи Тоҷикистон ба хусус муҳоҷирони меҳнатии тоҷик гардид. рӯзи 2 апрел муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москва ҷамъ омада ба нишони эътироз ба тарафдории Иззатамон намоиши эътирозӣ ташкил намуданд. режими Тоҷикистон изҳор намуд, ки парвандаи Иззатамон хусусияти сиёсӣ надорад, балки иттиҳоми қаллобӣ буда, аз ҷониби якчанд ҷабрдида иддао карда шудааст. дар айни замон наздикони Иззатамон дар бораи 11 нафар даъвогарон хабар доданд. мебаранд ва дуруст ба моҳияти он сарфаҳм ҳам намераванд. якумаш аммо на он қадар зиёд нафар ба ин далелҳо эътимод доранд. тамоми блогерон ва фаъолони мустақили тоҷик меътақиданд, ки боздошти ӯ ва иттиҳомоте, ки алайҳи ӯ эълон шудааст, воқеан ангезаи сиёсӣ дорад ва ба танқиди ӯ аз ҳукумати Тоҷикистон иртибот дорад. наздикон аз ҷараёни сусти тафтишоти парвандаи ҷиноӣ нисбати Иззатамон изҳори норозигӣ карданд ва изҳор намуданд, ки бо вуҷуди зиёд шудани шумораи аризаҳо нисбат ба ҳимоятгари ҳуқуқ, тафтишот то ҳол барои тасдиқи суханони онҳо рӯбарӯкуниро анҷом надодааст. ёдрас мекунем, ки рӯзи 30 март Муҳаммад Юсуф Холов пас аз мулоқот бо падари худ дар яке аз боздоштгоҳҳои муваққатии пойтахт ба хабарнигорон гуфт, ки намояндагони Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ваъда доданд, ки боздоштшударо фавран пас аз ҷуброни зарари моддӣ раҳоӣ мекунанд. он замон дар бораи 3 нафар ба ном ҷабрдидагон маълум буд, аммо коршиносон қайд мекунанд, ки ин як иқдоми маъмулӣ аз ҷониби тафтишот буд, ки барои ором кардани хешовандон ва безараргардонии онҳо тавассути пайдо кардани умеди он, ки Иззатамон ба озодӣ мебарояд ва бар ивази даст кашидан аз инъикоси фаъоли парвандаи ҷиноӣ карда шудааст. از دوشنبه پیدا شد و در سامانه додгоҳи вилояти Самарқанд қарори марбут ба сокини маҳаллӣ Аслиддин Худойбердиевро, ки барои таълими ғайриқонунии дин ба кӯдакони ноболиғ ба 15 рӯзи ҳабс маҳкум шудааст, бетағйир гузошт, гуфт вакили мудофиъ Абдувоҳид Ёқубов ба хабаргузории Озодлик. ёдрас мекунем, ки Аслиддин Худойбердиев аз ҷониби кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Пахтачии вилояти Самарқанд ҳангоми рейд дар масҷиди Хоҷа Зиёуддин рӯзи 25 май боздошт шуда буд. ба гуфтаи кормандони амниятӣ, ҳангоми бозрасии масҷид маълум шуд, ки ба 11 нафар, 5 нафарашон ноболиғ, бидуни иҷозати мақомоти марказии идораи дин таълими динӣ дода шудааст. Аслиддин Худойбердиев тавонистааст рейдро ба навор гирад ва онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунад. дар навор дида мешавад, ки чӣ гуна якчанд нафар корманди ҳифзи ҳуқуқ ба масҷид даромада ба бозпурсӣ кардани кӯдакон ва калонсолоне, ки дар он ҷо таълими динӣ мегиранд, шурӯъ мекунад. яке аз маъмурони амниятӣ як кӯдаки 9-10 соларо дар бораи коре, ки дар масҷид мекунад, бозпурсӣ мекунад. дафтарашро тафтиш мекунад ва он чиро, ки дар он навишта шудааст, мепурсад ва сипас халтаи кӯдакро меҷӯяд. сипас худи ҳамон корманди амниятӣ кӯдакон ва калонсолони дар масҷид ҳузур доштаро дар бораи хатари гирифтани таълими динӣ аз муллоҳои камсавод, ки иҷозатнома барои фаъолияти таълими динӣ надоранд,
огоҳ намуд. Инчунин аз хатари афтидан ба ҷараёнҳои мамнӯи динӣ ёдрас кард. каме дуртар овози Аслиддин Худойбердиев шунида мешавад, ки аз кормандони амниятӣ бозпурсии як ноболиғро дар масҷид изҳори норозигӣ намуда, кӯдакро ҳушдорӣ медиҳад, ки ба саволҳои ӯ посух надиҳад. Худойбердиев инчунин кӯшиш намуда тавзеҳ медиҳад, ки кӯдакон дар масҷид маълумоти динӣ намегиранд, балки танҳо алифбои арабиро меомӯзанд ва бозпурсии кӯдак дар набудани волидайнаш ғайриқонунӣ мебошад. Farzandim hammasi Qur'onni hech qanaqa diniy sertifikati yo'q odamlardan dars olib xatm qilgan. Bu alohida masala. O'zbekistonda agar ishlab chiqarilgan kitob, ruxsat berilgan kitob mana shunaqa jinoiy ishlarga sabab bo'ladigan bo'lsa, respublika unda nimaga chiqadi? Qani bitta manda? Farzandlarni ota-onasini ruxsatsiz, iznisiz, ularni guvohligisiz ular mana shu joyda собиқ имоми масҷиди ҷомеаи Оминаи шаҳри Тошканд Фазлиддин Парпиев, ки ҳоло берун аз қаламрави Ӯзбекистон зиндагӣ мекунад, дар пости худ дар ин масъала амалҳои кормандони ҳифзи ҳуқуқро ба амалҳои саҳюнистон, ки ба масҷиди Ақсо ҳамла карданд, баробар кард. гурӯҳи ҷосусони саҳюнистӣ ба масҷид ҳамла карда, кӯдакони хурдсоларо тарсониданд ва бозпурсӣ карданд. ба онҳо ҳамчун ҷинояткор муносибат карданд ва ба онҳо фишори равонӣ расониданд. ва ин ҳама на дар Ерусалим, балки дар Самарқанд, ки маркази таърихии олимон аст, рух дод, гуфт Фазлиддин Парпиев. xuddi hozirgi kunda Falastinda ko'rib turgan narsamizni bir ko'rinishini ko'ryapmiz. Falastinda ham xuddi shunday. 5 шаҳрванди Тоҷикистон дар Москва бо парвандаи омодагӣ ба амалҳои террористӣ дар солҳои 2018-2019 маҳкум шуданд. додгоҳи дуюми ҳарбии ноҳиявӣ дастгиршудагонро ба ҳукмҳои гуногун аз 9 то 17 сол маҳкум кард. додгоҳ Арабов Лутфуллоро ба 15 сол, Мирзоев Мирзо Маҳмудро ба 12 сол, Раҷабов Нуруллоро ба 17 сол, Хоҷаев Нуъмонро ба 11 сол, Шокиров Шодмонро ба 9 сол маҳкум кард. ба ҳамаи маҳкумшудагон адои ҷазо дар колонияи режими сахт таъин гардид. менависад РИА Новости бо истинод ба хадамоти матбуотии додгоҳ. қайд карда мешавад, ки маҳкумшудагон бо қисми 2 моддаи 205 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия, яъне амали террористӣ, инчунин таҳдиди ҳамлаи террористӣ дар ҳайати гурӯҳ, омодасозии ҳамлаи террористӣ, ташкили гурӯҳи террористӣ ва гардиши ғайриқонунии силоҳ айбдор шуданд. маҳкумшудагон солҳои 2018 ва 2019 аз ҷониби кормандони ФСБ-и Русия бинобар парвандаи ҷиноӣ бофташуда дастгир карда шуданд. бояд қайд кард, ки солҳои охир садҳо муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои Осиёи Марказӣ дар доираи ба ном мубориза алайҳи терроризм қурбонии худсарии хадамоти махсуси Русия гардиданд. бархе аз онҳо бо ҷурмҳои бофташуда дар зиндонҳои Русия ҷазои тӯлонӣ адо мекунанд. даҳҳо нафари дигар аз ҷониби кормандони мақомоти махсус кушта шуданд. ёдрас мекунем, ки соли 2017 дар доираи тафтиши таркиш дар метрои Санкт-Петербург 11 муҳоҷири меҳнатӣ гунаҳкор дониста шуда ба муҳлатҳои аз 19 сол то ҳабси абад маҳкум шуданд. дар ҷараёни мурофиа ҳамаи онҳо изҳор доштанд, ки таҳти шиканҷаи бераҳмонаи ФСБ-и Русия ҷурми ба онҳо бофташударо эътироф карданд. инчунин алоҳида қайд кардан лозим аст, ҳодисаи ба наздикӣ рӯйдода, ки 11 майи соли равон дар қаламрави Қримӣ ғабз шуда аз тарафи Русия, ҳангоми кофтукоб зодаи Ӯзбекистон Раҳимов Набӣ бераҳмона шиканҷа карда шуд. ба гуфтаи маъмурони амният, Раҳимов гӯё муқовимати мусаллаҳона нишон дод ва ҳангоми боздошт безарар гардонида шудааст. Раҳимов Набӣ қурбонии дигари муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои Осиёи Марказӣ гардид, ки ҳангоми амалиёти махсус кушта шуд. аммо агар қаблан нерӯҳои амнияти Русия, ки муҳоҷиронро мекуштанд, маъмулан онҳоро аъзои гурӯҳҳои низомӣ эълон мекарданд, ин дафъа бошад як узви ҳизби исломии сиёсӣ, ҳизби Таҳрир кушта шуд. дар ин бора хадамоти матбуоти бахши ӯзбекии ин ҳизб рӯзи гузашта изҳорот дод. Ликвидировано 60 боевиков
Задержано 144 бандита и 220 пособников. Пресечена деятельность 35 законспирированных ячеек.